расман муҳориба дар вазни миёна байни Дрикс Дю Плесси бо рекорди 17-2 ва Даррен Тил бо рекорди 18-4 рӯзи 10 декабр дар турнири UFC 282. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян ба ситораи нави вазни худ Пэдди Пимблэд визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард. «Ма бо ту ҷангидан мехоҳам, Пэдди Пимблэд. Ман фикр мекунам ки ту дар UFC роҳи худро хеле хуб оғоз кардӣ ва акнун вақти он расидааст ки ба сатҳи нав бароӣ. Ту чӣ фикр дорӣ оиди оне ки барои дар топ 10 ҷой гирифтан муҳориба гузаронӣ? Ту барои қадами калон мондан омода ҳастӣ ё не?» навиштааст Царукян. Дӯстон, фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. ҳар дуи ҷангварҳо ба якдигар хеле монанданд, чунки ҳар дуяшон гӯштингиранд ва зарбазании хуб доранд. муҳорибаи онҳо аниқ муҳорибаи шавқовар мешавад ва ин муҳориба барои Пэдди тӯҳфа аст, чунки агар ӯ ғолиб шава, ба топ 10 медарояд. Ана ин ғалаба ба Арман ягон чиз намедиҳад ба ғайр аз каме подписчик. дӯстон, ва фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гарда, кӣ ғолиб шуда метавонад? чемпиони UFC дар вазни вазин Фрэнсис Нгану гуфт ки ҳоло ҳам бо UFC шартномаи нав набастааст ва интизори шартҳои хуб аст. «Ман ҳоло ҳам бо UFC шартномаи нав бастагӣ нестам, чунки шартҳои онҳо ба ман писанд нест. Ман худро бехатар ҳис намекунам. 2 соли охир ман маҷбур будам ки аз одамо пул қарз гирам, аммо ягон кас дар ин бора фикр намекунад ва ман низ ягон кафолат барои ин шартнома надорам. барои ҳамин мо ба таҷрибаи худ боварӣ карда кӯшиш мекунам ки шартномаро бо шартҳои хуб имзо монам ва чӣ қадар пуле ки ман сазоворам ҳамон қадар гирам», гуфтааст Нгану. хотиррасон мекунам ки тӯли 2 сол мешавад ки Нгану ва UFC маслиҳат карда наметавонанд ва ба як хулоса омада натавониста истоданд. Нгану аз рӯи шартнома охирон муҳорибаи худро зидди Сирил Ган гузаронида ғалаба ба даст оварда буд. ҳозир ӯ ҷангвари озод аст, аммо UFC ӯро сар додан намехоҳанд. Нгану боша шартҳои хуб дар шартнома мехоҳад. шаби гузашта ҷангвари машҳури UFC Нейт Диаз оиди рақиби дар пешистодааш Ҳамзат Чимаев ва оиди муҳориба зидди ӯ фикрашро баён кард. UFC худи ҳозир чунин рафтор карда истоданд, гӯё ки ман ин муҳорибаро хостам, аммо ман ин корро кардагӣ нестам. Ман намехостам ва ҳоло ҳам ин муҳорибаро намехоҳам. аммо барои ман фарқ надорад. ман бо любой кас меҷангам. ҳозир ба ӯ фишори калон аст ва ӯ хубтараш бояд ки баромада маро кушад, чунки ӯро қотили нав дар ин шаҳр меноманд. аммо агар ки ман ӯро шикаст диҳам, онҳо мегӯянд ки оу, ӯ ҷангвари сахт набуд. муҳориба бо Чимаев барои ман муҳорибаи гармоишӣ ҳаст. ман нав корро оғоз кардам, ҳамаи кор нав сар шуд. ман чемпиони тамоми UFC-ам. Камару Усман, ки худро беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн меномид, ба нокаут рафт. ӯро ҷангваре ба хоб рӯӣ кард ки ман чанд муддат пеш шикаст дода будам. муҳориба бо Леон аз ҳама муҳорибаи осон дар карьераи ман буд ва ҳозир боша ӯ чемпион аст. эҳтироми ман ба Леон, ӯ вазифаи худро иҷро кард, аммо ман бо осеб Леон Эдвардсро шикаст дода будам, гуфтааст Нейт. хотиррасон мекунем ки муҳориба Леон Эдвардс ва Нейт Диаз тамоми 5 раунд идома дода буд ва дар натиҷа Эдвардс бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда буд. аммо чӣ хеле ки мебинем, Нейт дар ҳамон муҳориба худро ғолиб мебинад. умуман дӯстон, Нейт Диаз рекорди 20-13 дорад, аммо худаш мегӯяд ки ягон маротиба ӯ шикаст хӯрдагӣ нест ва ҳамаи ин мағлубиятҳоро ба ӯ доваро доданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Нейт Диаз ва Ҳамзат Чимаев
аллакай шаби 11 сентябр дар турнири UFC 279 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо Нейт Диаз дар ин муҳориба имконияти ғолиб шуданро дорад ё не? метавонед фикротона нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.